Добро пожаловать в черный угол. Из Нигерии он носит два прозвища. Ночной нигерийский кошмар и железный кулак. Встречайте, Соломон Адепайо! بینندگان عزیز مخلصان ارجمند برمیگردیم به دیدار نوبتی سبقت نوبتی باشگردم سلام آدبایو بو رقصی متمتن باید رقصی زیبو رقصی زیبوی افریقایی البته بید ایشوی ملی تجسمگری اوین آنانه‌های ملی کشورهای افریقا است زیبو تا بس کنون بر این باری دیگر بسیار زیبا با عالی اما رقابت‌هایش رو ما انتظار میشیم که مقابل دولت بولتاєв چگونه سبقت میکند اگر مثل نابغه بوکس روی جونز با رقص‌های منظوم ورزشی هم ضربه بزند و رقص کند بسیار عالی میشه اکنون می‌بینید عزیز رقص‌های زیبای این ورزشکار رو ما دیدیم و رقابت‌های زیبایش رو انتظار می‌شویم در میدان Золотой угол ринга. Боксер из Таджикистана. از جمهوری تاجیکستان давлат Давлат болтаев Болтаев. انتظار می‌شویم اکنون وارد شدن давлат болтаев رو مخلصان با شکوه و شهامت با یک صمیمیت پیشواز می‌گیرند давлат болтаев رو جو مهمانان عالی قدر اشتراک دارند رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی برای البته هم دستگیری این ورزشکاران تشریف آوردند اطلاع می‌دهیم که 10 ساله اخیر برای شهر دوشنبه عموما برای جمهوری تاجیکستان صحیفه نوی برای ورزشکاران تاجیک گشوده شده البته خصوصا در قلب تاجیکستان برگزار گردیدن ده‌ها چهاربینی‌های ورزشی در سطح بین‌المللی این خود گواه آن است که جهانیان به جمهوری تاجیکستان نظر نیک دارند و با شرافت صلح و ثبات کامل امنیت جسمانی و حقوقی مشرف می‌گردند که در تاجیکستان در سطح بلند مسابقه‌های با نفوذ جهان برگزار گردند. Сергей Хурсанов. Судьи у ринга Акнун. оценивают титульный поединок. Мансур Мухитдинов, Дмитрий Болдырев и Семен Стахеев. Судья-хронометрист Нияз Мир Папаев. И с ударом гонга рефери Сергей Журкин. ولی می‌بینید دیگر روی قدری شامی بوکس عمر کریملیوف است که پرزیدنت اسوسیاسیون بین‌المللی بوکس هواسکاران است Ему 27 лет. Его рост 195 сантиметров, а вес 115 килограммов ровно. Прекрасный профессиональный рекорд. 14 побед, включая 13 громких побед нокаутом и ни одного поражения. Дамы и господа, из Лагоса, Нигерия, не знающий поражений. البته می‌بینید عزیز Соломон
Нигерийский ночной кошмар и железный кулак Адебайо. бо мушти оҳанинаш фикр мекунам бо рақси мутантан вақте ворид шуд. Акнун рақси мутантанашро мо дар толори дар майдони ринг хоҳем дид ки чӣ гуна бо муштони оҳанинаш муқобили Давлат Болтаев рақси мутантани муҷаллои варзишӣ мекунад. албатта медонед як маълумоте ёди ман омад. боз бармегардем ба нобиғаҳои бокси гузашта. Албатта Рой Ҷонс вақте онҳо рақс мекарданд, албатта рақсҳои варзишӣ буд, дар майдон ҳаракат кунашуд. аммо мебинем Соломон Адебайо чӣ гуна муқобили Давлат Болтаев сабқат мекунад. Давлат Болтаев ҷоизадори бозиҳои Олимпии Париж 2024 аст. ифтихори ҳар як фарди Тоҷикистон аст албатта ва ғолиби бозиҳои осиёӣ аст. Давлат Болтаев дар соли 2024 албатта 26 сол дорад Давлат Болтаев ва рақибаш 27 сол. як сол фарқ мекунад. раунди якум шурӯъ шуд. тамошобинони азиз, 8 раунд шуморо дар пеш интизор аст. Давлат Болтаев бо шортҳои сафед бо дастпӯшҳои сиёҳ ва рақибаш Соломон Адебайо бо шортҳои сиёҳ ва бо дастпӯшҳои кабуд. вазни Давлат Болтаев бештар гардидааст. мутаваҷҷеҳ бошед. дар шоми бокси қаблӣ баргузор гардида дар қалби Тоҷикистон шаҳри Душанбе ки Давлат Болтаев онҷо рақибашро шикаст дода буд, яъне вазнаш сабуктар буд. ҳамакун мо мебинем ки дар ин шоми бокс вазни гаронтар дорад ва муқобили рақибаш акнун бо дигар усул, бо дигар тартиб сабқат мекунад. Давлат Болтаев ҷоизадори бозиҳои Олимпии Париж 2024 аз риштаи бокс ва қаҳрамони бозиҳои осиёӣ аст. рахшавари ҷумҳурии мардуми чин акнун албатта мо рақсҳои муҷаллои ин варзишгари африқоиро дидем. пеш аз ба ринг баромадан акнун дар ринг сабқат кардану зарба задан дигар тартибро дорад ва Давлат Болтаев фикр мекунам ин тартибро ба рақибаш нишон медиҳад. як зарба, на чӣ ҳодиса буд, чӣ кор буд, чӣ зарба буд аз ҷониби Давлат Болтаев ва ин аввалин нокдаун аст. Давлат Болтаев бисёр ҷиддӣ ба ринг баромад. шумо худ шоҳиди ворид шудани варзишгарон будед ва ин дуюмин нокдауни раунди якум аст. ва бинед худ раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз ҷой бархоста кафкӯбӣ мезанад барои рақобати Давлат Болтаев. ифтихор аст тамошобинони азиз, бинандагони гироми қадр. бо ҳамин тамом ҳама ин бо шарофати истиқболи комил на танҳо шаҳру ноҳияҳомонро мо обод зебо намудем, балки садҳо нафар ҷавонони бо маҳорати варзишӣ тарбия намудем ки онҳо муаррифгари ҷумҳурии Тоҷикистон гаштанд. аҳсан. ҳама бо як овоз, бо як самимият ғолиби ин дидорро пешвоз мегиранд. барои Давлат Болтаев бисёр, агар ин суханро ман гӯям, шояд шумо маро дарк мекунед, бисёр оддӣ буд, осон буд набард кардан муқобили рақибаш. мо шоҳид шудем дар ҷараёни ворид шудани рақибаш ба майдон ки бо рақсу бо албатта дар ин риштаи варзиш варзишгарони касбӣ бисёр зебо рақс мекарданд, аммо боз рақсиданашон дар майдон дигар буд. ҳеҷ боке нест. муҳим Давлат Болтаев пирӯз гардид. тамошобинони азиз, дар ин дидор муқобили рақибаш дар шоми бокс барои дарёфти унвони IBA Pro
Давлат Болтаев тавонист дар раунди якум ду маротиба рақибашро Саламон Адебайёро тариқи нокдаун ба замин фиристад ва билохира зарбаи сеюмаш рақибро пурра ба замин афтонд ва бо ҳамин пирӯз гардид. Президент Тайбей Умар Кремлев. барои супоридани ҷоиза ва унвон президенти ассотсиатсияи байналмилли бокси аскоронро Умар Кремлевро даъват мекунанд. То ки унвонро бисупорад. Время остановки боя 2 минуты и 8 секунд первого раунда. Одержал победу нокаутом и, оставаясь не знающим поражений, стал чемпионом IBA Pro Intercontinental супер тяжелом весе Давлат Болтаев. Давлат Болтаев пирӯз мегардад. Шодбош мегӯем. Арзанда сабқат кард. бартари бисёр пулӣ дошт нисбат ба рақибаш бинагуни азиз. тебе ключи от квартиры твоей. калиди хонаро тақдим мекунанд. Поздравляю. ба Давлат Болтаев ба ғайр аз унвони тақдим намудаашон боз як ҳуҷраи калиди хонаро таклиф мекунанд. бисёр олӣ. гӯш медоҳем ба суханҳои слово благодарности Давлат нашему Болтаев. лидеру ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. сипосгузорӣ мекунад пеш аз ҳама ба сиёсати варзишпарваронаи пешвои миллат ва муҳтарам раиси шаҳр Душанбе Рустам Эмомалӣ. ин ифтихор аст, ифтихори ҳар як аст, ҳар як аст. Также огромное спасибо ҳама ин бо за шарофати данную истиқлоли комили Давлат возможность, ҳамаст. все, что Умар Назаров делает для меня, для всех боксеров. Вам спасибо, это мало. Я просто слов благодарности, как вы сказали. сипосгузорӣ мекунад ба Умар Кремлев. Азор Аҳмад мегӯм ки дар тинҷиву оромонӣ ҳамихе возможностиҳо дорем. Ман худо ба шукр мегӯм. Ман ҳами бой бояд то панҷум раунда нокаут меши. Вақте ман фаҳмидам муҳтарам раиси шаҳр ҳамҷа мешавад, бисёр олӣ. ман наметонистам далши домтум. Ман бояд якум раунда тамом мекардам. аҳсан аҳсан. албатта бо шарофати истиқлоли комил аст. садҳо нафар ҷавонони бо маҳорати варзишӣ тарбия намуда. онҳо муаллифгари ҷумҳурии Тоҷикистон гаштанд. алон хусус Давлат Болтаев. Я боксом не так давно занимаюсь. У меня, когда на Олимпиаду ехал, в общем было 12 боев. то И ба мало кто бозиҳои верил, олимпӣ меня верил. роҳ ёфтанд. 12 федерация сабқат гузаронида аст также Давлат Болтаев. поддерживала. Я когда-то тренером были на тренировке. Я сказал, тренер, я не знаю просто, как это получится. Но я вам обещаю, что я олимпийскую медаль принесу. И я это сделал. албатта Давлат Болтаев ҷоизадори бозиҳои олимпии Париж 2024 аз риштаи бокс ҳамчунин Также қаҳрамони бозиҳои осиёӣ аст. президент федерации Мирзоалиев Комил, муҳтарам раис шаҳр Рустам Эмомалӣ, а также албатта раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ аст. ассоциации бога бинед бо самимияти бисёр Умар баланд Кремлев. Я также перед вами сейчас Штирок обещаю, что может не сегодня, не завтра, но скорым временем тут будет пояс чемпиона мира всемирная. Я вам обещаю. албатта ваъда медиҳад ки ба наздикӣ ҳатто камарбанд унвони қаҳрамони Я ҷаҳон также хочу поблагодарить ба свою дар команду, кишвари азизам. Центр «Прогресс бокса», где я проходил свою подготовку
периодировали моего тренера, который сначала со мной и до сегодняшнего времени, какие трудности у меня были. Огромное вам спасибо, Бабаджанов Али. Бисёр заҳмату талош кашидан барои ин роҳро Всем, кто поддерживает, спасибо большое. Акай Берус, Аматон Рахмат. Бачо, Азор Рахмат. офарин аҳсан Давлат Болтаев. Давлат Болтаев! дар варзиш мақоле ҳаст. дарди пой, миён, мушак ва ревматизм шуморо нороҳат мекунад. Naya Tox шуморо аз дарди мушак, устухон ва миён озод мекунад. Naya Tox дарди шуморо давост. варзиш дохтор аз гур шикаст пайвандҳои душвору ҳаст. заҳмате ки то 1 сол 2 сол кашида мешавад, мисолан дар 1 сония, дар 1 дақиқа, дар 10 дақиқа сафар. ин буд ғолибияти Давлат Болтаев дар вазни гарон муҳими рақибаш. ва аҳсаниш мегӯем ба Давлат Болтаев бо ин гуна рақобат, бо ин гуна талош, кӯшиш, заҳмат метавонист ҷоизадори бозиҳои олимпии Париж 2024 бигардад, ҳамзамон қаҳрамони бозиҳои осиёӣ бигардад дар кишвари Чин ва боз дар рақобатҳои касбии ҳикмаияш бо рақибонаш сабқат намуда як-як бохӯд. имрӯз ин буд унвони IPA Pro номи вазифаи Давлат Болтаев. боз галеги хона нест тақдим карди Давлат Болтаев. ин пеш аз ҳама